салом дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Ман Фирдавси Хурсандам. Хайна Аякс Тоттенхемро зад. Баъд мухлисони Тоттенхем чӣ гуфтанд? Онҳо умед бар он доранд ки дар бозии ҷавобӣ Сон Хинми ин масъаларо рафъ мекунад. Мебинем. Акнун меравем Аврупо, унҷо як гапу корҳое шуд ки ногуфтанӣ. Ливерпул ба қавли баъзеҳо аниқ чемпион намешавад. Ҳама умед бар он дошт ки ё Тоттенхем ё Ман Юнайтед аниқ роҳи Ман Ситиро боз медоранд. Аммо ба истилоҳ машинаи Гвардиола автобуси Ман Юнайтед ва дастаи олии лондониро шикаст дод ва роҳи худро барои чемпионӣ ҳамвор сохт. Бозии дерби хело тозатун сурат гирифт. Аммо Сулшер дар назди сиёсати футболи Пепи Муқтадир оҷиз монд. Шогирдони норвегӣ ба дарвозаи худ 2 гол сар доданд ва гуфта метавонем ки онҳо ягон фурсати хуби голзанӣ ҳам надоштанд. Ин аст ки расонаи иттилоотии русии Евроспорт бо нигоштани як матлаб чунин сарлавҳа гузошт: Сулшер боз бой дод, лекин ана 10 далеле ки ӯ дасти худро поён намекунад. Бо гузоштани чанд акс расонаи мазкур ин ҳолатро инъикос намудааст. ӯ ягон вақт дасти худро поён намекунад, ҳатто вақте ки дар дерби шикаст бихӯрад. Ягон вақт. ту ҳоло ҳам бовар намекунӣ, ҳатто ӯ вақте бозингар буд, дасташ боло буд. Ягон вақт ин хел набуд. Фақат шиёри ӯ ин аст ки бояд даст ҳамеша боло бошад. Фақат нерӯмандон ин хеланд. Сулшер нерӯманд аст, нерӯманд ва ҳамеша дастболо. Ин аст шиёри Сулшер. Бародаро, дасти болои ӯ чӣ дар кор? Натиҷа лозим аст. Натиҷа. Баъд аз ин тамоми мухлисони Ливерпул аз дастаи худ дида ба рақиби Ман Сити мухлистаранд. Масалан Бьорли, ки дастаи миёнаҳоли ҷадвали Премер-лигаи Англия ба шумор меравад, имсол барои топ дастаҳои англисӣ рақиби нобо буд. Мухлисони дастаи Мерсисайдӣ умед бар он доштанд ки рақиби душмани имсолаашон ҳеҷ не ақаллан мусовӣ мекунад. Аз ин хотир пеш аз бозӣ сармураббии дастаи Ливерпул ба форварди дастаи Бьорли Эшли Барнс навиштааст ки агар ту ба дарвозаи Ман Сити гол занӣ, ҳатман туро мехарам. Инро худи Эшли Барнс дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфтааст. ӯ қайд кардааст ки мухлисони Ливерпул бегоҳ ба ман смсҳои шухумез менавиштанд. ҳатто Юрген Клоп низ ба ман навишт ки агар гол занӣ мавсими оянда ҳатман бо ту шартнома мебандем. Ин даъвати Клоп ҷиддӣ ба назар мерасид. Агар ман гол занам беҳтарин мешавад. баъд мо як қисми таърихи Ливерпул мешавем, агар ба онҳо кӯмак намоем, гуфтааст Эшли Барнс, бозингари дастаи Бьорли. ба фикри шумо агар Барнс гол мезад, Юрген Клоп ӯро ба дастаи Ливерпул меовард? ба фикри ман одам дар ҳолати ҳаяҷон ҳар чӣ гуфтан мегирад. замоне ки Маурино сармураббии Девҳои сурх буд, ин даста ба гирифтани суперҷоми Англия, ҷоми Лигаи Англия ва Лигаи Аврупо сазовор гардида буд. Инро худи ӯ қариб ҳар рӯз ба хетерҳо такрор ба такрор мегӯяд. баъд аз мағлубияти Ман Юнайтед аз шаҳриҳо боз як бори дигар расонаӣ кард ки эй мардум, ман сармураббии беҳтарам аз Сулшер дида. инро мо аз пойгоҳҳои иттилоотӣ гирифтем ки Маурино гуфтааст дастовардҳо кафолати ояндаи дурахшон. ҳар касе кӯшиши фаромӯши онро кард натавонист. фаромӯш кардани ин ғайриимкон аст. охирин дастоварди ман 1.5 сол пеш чемпионӣ дар Лигаи Аврупо буд. ба назари бархеҳо чунин мерасад ки ин 20 сол пеш буд. финали ҷоми Англия 8 моҳ пеш буд. хулас баъзе бозингарон маро бадзод мегӯянд, аммо футболбози оқил маро интихоб мекунад ки ба дастоварде ноил бигардад. ман рӯи рост мегӯям ки агар хоҳед муваффақ шудан, марҳамат шартнома мебандем. гуфтааст Жозе Мауринои феълан бекор. ба фикри шумо ӯ ҳақ аст? ба фикри ман ҳа. Жозе кадом даста рафт ки ақаллан як ҷоиза нагирад? Нест ин хел бошгоҳ. душманони азалӣ дӯст мешаванд? шояд. аммо ман фикр намекунам ки кадом рӯзе Ҳабибу Конор Макгрегор якҷоя нишаста чой бинӯшанд. Дана Уайт раҳбари ширкати размии UFC мутмаин аст ки ҳамин кор як рӯз на як рӯз рух медиҳад. расонаи иттилоотии Евроспорт дар такя ба пойгоҳи хабарии аврупоӣ дар ин маврид матлабе нашр кард ки Дана Уайт оид ба мавзӯи боло сухан кардааст. ӯ гуфтааст ки фикр намекунам ки онҳо кадом рӯзе нишаста бо ҳам хӯроки шом бихӯранд. аммо вақте ки шумо бо рақиби худ 7 ҳатто 10 раунд рақобат мекунед, миёни шумо ба таври автоматӣ дӯстӣ пайдо мешавад. ман умед дорам ки онҳо як рӯз не як рӯз дӯст мешаванд, гуфтааст Дана Уайт. дар чемпионшип низ як гапу корҳое ки ногуфтанӣ. дастаи Лидс феълан дар мавқеи сеюм қарор дорад ва агар мавқеи худро иваз накунад, мо ҳатман ин дастаро мавсими оянда дар қатори дастаҳои ҷадвали Премер-лига хоҳем дид. аз ин сабаб рақобатҳо низ дар чемпионшип хеле босуръат идома дорад. 2 рӯз пеш дастаҳои Лидс ва Астон Вилла ба ҳам рақобати шадид анҷом доданд. дар дақиқаи 72 байни бозингарони ҳар ду даста гапҳо гурехт ва як ҳодисае ба миён омад ки дар таърихи футбол кам ба миён меояд. дар дақиқаи 72 бозингари
бозингари дастаи астон вилла лад бардошт ва ба замин уфтод. Бозингарони ин даста бовар бар он буданд ки ҳарифон ин ҳолатро дарк мекунанд ва тӯбро аз майдон берун месозанд. Аз ин хотир онҳо мисле ки дигар бозӣ накарданд. Аммо бозингарони дастаи Лиц Матеуш Клич ин ҳолатро нодида гирифт ва тӯбро вориди дарвозаи астон вилла кард ки дар натиҷа миёни бозингарон задухурд ба миён омад. ҳатто ситоди мураббиён низ байни худ ба қавле бугу карданд. дар натиҷа сармураббии дастаи Лиц Марсело Биелса бо шогирдони худ фармуд ки садди роҳи ҳариф нашаванд то ба қавле номардии худро ҷуброн намоянд. аз ин хотир бозингарони астон вилла озодона тӯбро вориди дарвозаи Лиц карданд. ин намедонам маҷбурӣ буд ё аз нанг, вале номи ин сармураббӣ дар таърихи футбол ҳамчун як марди ҳақиқӣ ва дорои эҳтироми бузург сабт гардид. дар натиҷа ҳисоби бозӣ мусовӣ 1-1 хотима ёфт. ин корро ҳар кас намекунад. респект ба сармураббии дастаи Лиц Марсело Биелса. боқӣ саломат бошед. хайр.